ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта турнири PFL баргузор гардид ки мухорибаи асосии ин турнир мухорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Усман Нурмагомедов ва Довталаб Полхюз шуд. Пеш аз ин мухориба бисёриҳо боварӣ доштанд ки чемпион ба осонӣ пирӯз мешавад, аммо мухориба барои чемпион мухорибаи хеле вазнин шуд. Полхюз ба Усман Нурмагомедов проблемаҳои калон сохт, лекин ғолиб шуда натавонист. Усман Нурмагомедов бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда камарбанди чемпионии худро бори сеюм ҳимоя кард. Ва дӯстон, дар ҳақиқат мухорибаи онҳо яке аз беҳтарин мухорибаҳо буд ва шумо ин мухорибаро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Тобови ҷангори вазни миёна UFC Хамзат Чимаев накшахои худро дар соли 2025 гуфт. Биёед суханхои борзро гӯш мекунем. баъди мухорибаи Дуплеси зидди Стрикланд, ман бо ғолиби ин мухориба дар Амрико ҷангидан мехоҳам. Намояндагони UFC ба ман чунин ваъда доданд. баъди моҳи Рамазон онҳо ба ман каме вақт медиҳанд то ин ки ман формаи худро барқарор кунам ва баъд моҳи май ё ин ки июн мешавад ки мухориба гузаронем. баъдан ман моҳи октябр дар Абудаби ҷангидан мехоҳам. дар соли 2025 ду мухориба гузаронидан, камарбандро соҳиб шудан ва ӯро ҳимоя кардан. Накшахои мо ана ҳамин гунаанд, лекин мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки баъди турнири UFC 311 Дана Вайт дар пресс-конференсия гуфт ки Хамзат Чимаев бо ғолиби мухорибаи Дуплеси ва Стрикланд барои камарбанд меҷангад. ва дӯстон, бояд гуфт ки мухорибаи унвонӣ байни чемпион Дрикус Дуплеси ва Довталаб Шон Стрикланд аллакай рӯзи 9 феврал дар турнири UFC 312 баргузор мегардад ва ин реванши онҳо хоҳад шуд. дар якум мухориба Дуплеси ғолиб шуда буд. дӯстон, аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ, аниқтараш рӯзи 1 феврал дар Арабистони Саудӣ турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар ин турнир варзигари маъруфи тоҷик Мухаммад Наимов баромад мекунад. рақиби ӯ бошад варзигари австралии турктабор Каан Офли мешавад. мухорибаи онҳо дар карди асосии ин турнир мегузарад ва дар вазни ним сабук яъне 66 кг баргузор мегардад. ҳам Муҳаммад ва ҳам Офли лагери тамринии худро ба анҷом расониданд ва акнун ба марҳилаи вазнкамкунӣ гузаштанд. биёед мебинем ки як ҳафта пеш аз мухориба онҳо дар чӣ гуна форма қарор доранд. Каан Офли формаи худро нишон дода чунин суханҳо навишт. охирон тамрин, ман ба сари ту мерам. ташаккур ба ҳамаи шарикони спарингӣ ва мураббиҳои ман. ин лагери калон буд, инкишофи калон. ҳамаашро нишон медиҳем, навиштааст Офли. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем ӯ дар формаи хеле хуб қарор дорад ва ӯ ин лагери тамринии худро бо ҳамроҳии чемпиони пешинаи UFC Исраил Адесаня гузаронид. ҳамчунин дӯстон, Муҳаммад низ дар формаи хеле хуб қарор дорад ва ӯ ана ҳамин аксро нашр карда чунин суханҳо навишт. як ҳафтаи дигар монд, иншааллоҳ. UFC Арабистони Саудӣ рӯзи 1 феврал, навиштааст Наимов. ва дӯстон, дар ҳақиқат Наимов низ дар формаи ҷисмонии хеле хуб қарор дорад ва ӯ барои ин мухориба як қисми омодагиҳои худро бо ҳамроҳии ситораи UFC Ҷастин Гейҷ гузаронида буд. акнун ҷангваронро марҳилаи вазнкамкунӣ интизор аст ва баъд маросими вазнкашии мухорибаи рӯбарӯ ва мухориба дар октагон. барои ҳамин мо ба Муҳаммад Наимов вазнкамкунӣ осон орзумандем. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.